ассалому алайкум кадвонони азиз, ба канали кулчақанд хуш омадед. Фикр мекунам кам ҳастанд таомҳое ки аз як дег ду таом гирем, яъне ҳам якум ва ҳам дуюм. Ва дулмашӯрбо маҳз ҳамин таом аст ки шӯрбояшро метавон ба сифати таоми якум пешниҳод кунем ва худи дулмуҳоро ба сифати таоми дуюм. Ва чизе ки дар таоми дулмашӯрбо бисёр муҳим аст, маҳз дар бегоҳи ифтор, омода карданаш ташвиши зиёд наметалабад ва хеле зуд ва осон омода мешавад ва аз ҳама муҳим ғизои солим аст ва маҳз барои рӯза бисёр сабук ҳаст. ҳоло биёед бо ҳам бубинем ки ман онро чӣ гуна омода мекунам. умедворам ки дар як бегоҳи ифторӣ ин дастур барои шумо кӯмак мекунад ва ба аҳли хонавода омода мекунед. ташаккури зиёд. таоми ман омода ҳаст, дастархонро ҳам омода кардам ва аз сабабе ки духтарчаи ман ягон намуди дулмаро дӯст намедорад, чӣ дар карам бошад, чӣ дар қаламфури булғорӣ бошад, чӣ дар барги ток бошад, тамоман амин дулмаро дӯст намедорад. Барои ҳамин барои ӯ як хамир кардам камакак ва барои худаш як пиде тайёр мекунам. дастурашро барои шумо ҳам агар хоҳед мегузорам.